салому алейкум дӯстон, ба канали шермардон хуш омадед. мо бо видеоҳои ҷолиби худ имрӯз хотири шумо мухлисони ММА-ро шод хоҳем кард. бо диққат видеоро то охир ҳатман тамошо кунед. дар видео лайк монда ҳатман комментария нависед. дӯстони азиз, ин либосҳои нави мо мебошад. акнун фасли баҳор омад. агар шумо гардероби худро иваз кардан хоҳед, пас ин либосҳои босифатро шумо метавонед аз мо фармоиш диҳед. дар ватсапи дар рӯи экран бодаи худи ҳозир нависед ва размери худро дарёфт кунед, чун сифати хубро мо кафолат медиҳем. варзишгари 23 сола аз Тоҷикистон Нурулло Алиев бо рекорди 9-0 хабар дод, ки дар муҳорибаи навбатиаш мехоҳад бар зидди варзишгари 28 солаи бритониёӣ Пэдди Пимблет рекордаш 20-3 мубориза барад. дар бораи муҳорибаи ман бо Пэдди чӣ фикр доред? UFC Шон Шелби Дана Вайт ташкил кунед, навиштааст Алиев дар твиттери худ. Алиев дар UFC ғолибиятро бо қарори аксари доварон 29-27, 29-27, 28-28 бар зидди варзишгари брезилагии Рафаэл Алвес 20-12 ба даст овард. муҳориба 25 феврал дар UFC Fight Night 220 дар Лас Вегаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор шуда буд. Пимблет бошад дар муҳорибаи гузаштааш Ҷаред Гордонро 19-6 бо қарори якдилонаи доварон 29-28, 29-28, 29-28 мағлуб кард. муҳориба 10 декабр дар UFC 282 дар Лас Вегаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор шуда буд. ба фикри шумо ин муҳорибаро Дана Вайт ташкил мекунад ва ё Пимблет ба Нурулло ҷавоб медиҳад? ба фикрам шояд ӯ ҷавоб диҳад, чун Нурулло дар аввалин муҳорибаи худ тавонист диққати ҳамагонро ба худ ҷалб кунад ва ин барои варзишгарони UFC плюси калон аст, ба нафарони шинохта ҷангидан. мо умедворем, ки ин муҳориба ташкил мешавад. то муҳорибаи варзишгари тоҷик Фаридун Одилов 9 рӯз монд. аммо бо баъзе хабарҳое ки ба мо омада расид, муҳорибаи Фаридун Одилов бо варзишгари брезилагии Вагнер Прадо бекор карда шуд. сабабаш бошад бо коронавирус гирифтор шудани Прадо мебошад. аллакай лигаи СА ба варзишгари тоҷик ҳарифи нав ёфтанд, ки ин ҳам варзишгари брезилагӣ мебошад ва ҳоло ному насабаш ба мо маълум нест. ин муҳорибааш низ рейтингӣ хоҳад шуд. бояд гуфт, ки аввалин муҳорибаи Фаридун Одилов бо Виталий Немчино дар гран-при вазни миёна буд, ки бо сабаби травма гирифтани ҳарифаш муҳориба бекор карда шуд. 3 рӯз дигар то муҳорибаи Муҳаммад Наимов монд. варзишгари дигари тоҷик Муҳаммад Наимов санаи 3 март бо варзишгари ирландӣ Дилан Шулте дар муҳорибаи асосии турнири TAF вомехӯрад. муҳориба дар шаҳри Лас Вегаси Амрико барпо мешавад. мо бошем ба Муҳаммад муваффақиятро тамоно мекунем ва ҳатман ссилкаи прямои эфири муҳорибаашро дар телеграм каналмон мегузорем. барои ҳамин ҳатман даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкааш дар комментария ҳаст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.